be scared, we your friends here. باری دیگر سلام عرض میکنیم به همه نفرانی که این لحظه پیوسته گوش کرده ایستادند رادیوی آسیا-Plus را. دوستانی عزیز شهر با مثل بلبل، زیرا که خود در اینجا بلبل است و آماده است دوستان این لحظه باشد و آشنا میکنیم با مهمانی ما. و امروز نیز دوستانی عزیز کلی شنوندگان رادیوی آسیا-Plus توگمچه طلایی رو فعال میگردانیم در یگانه چندین مراتبه ساروینداи درخشان و نوتکرار اشتراکچی لویحه سنترال ایجز گوت تایلند، آزمون جایزه سپاری موسیقوی باب، دیگری آزمونی овози тиллои Парвин, фарзанди ҳунарманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳақназар Аловатов, Чорш Аловатов. Хуш омадӣ нури дида тоҷисар. дар ҳамон лаҳзае ки тугмачаи тиллоиро фаъол гардонидан эҳсосоти ту чӣ гуна буд? Худро дар куҷо ҳис кардӣ? Дар олами афсона шояд бошад, намедонам, дар олами санъат ҳам ҳаст. Вы понимаете, что вы в полуфинале? Не, ман фикри накардам ки мисол ман ба ҳамин муяссар мегардам ба тугмачаи тиллоӣ. Ман баромадам камтар дар дил тарсу арос буд ва ман сар кардам хонданро ва пеш аз суруд хондан ҳама ҳунармандон ба фикрам тарсу арос дорам ва баъди устод бас мешавад. ҳамин чизро ман аҳамият додам гуландом лаҳзае ки тугмачаи тиллоӣ пахш гашт. чоршанбе умуман дар фикри на тугмача буд, на оне ки ин лаҳза ғолибиятро аллакай ба даст дар фикри масанам тарона ва ҳаловати масанам таронаи худ буд. ва гуфтанӣ ҳастам як чизро ки на ҳама шунавандон медонанд гуландом ки зиёда аз 100 нафар яъне ки номнавис шуданд ки дар ин лоҳия Central Asia's Got Talent ки номнавис буданд ва маҳорат доштанд, яке суруд месарид, дигари рақс мекард, бибинед ки ягон маҳорати дигар. хулас танҳо 2 нафар муяссар гаштанд ки тугмачаи тиллоиро ба даст биёранд, не ки пахш кунанд. Чорш, ба ҳама фаҳмост ки ту аз оилаи ҳунармандон ҳастӣ, аммо касе намедонад ки нақшаву ва пешравиҳои ту чӣ гуна аст ва дар кадом мактаб фаъолият кардаи ишқи аввалини ту кӣ мебошад? бале, ман сараввал мехостам дар бораи фаъолияти худам ва дар куҷо хондам камтар гап занам. Ман дар коллеҷи санъат ба ном устод Аҳмад Бобоқуловро хатм кардам. соли 2014 дохил шудам ва 2018 хатм кардам ва дар факултети овозхонӣ дар он ҷо бисёр чизо яъне нозукҳои мусиқиро аз устодони бузург, устоди ман буд ҳунарманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Зарипов Хосамурод. бо он кас кор бисёр кору фаъолият кардем ва баъд ман коллеҷро хатм кардам. ҳозир бошад ман дар донишкадаи санъат дар курси сеюм дар факултети сайёҳӣ. Чорш, падарат аз ту мефахрад? ба ту кадом баҳоро мегузорад доимо? чӣ мегӯяд ба ту? ман мехоҳам ки ба падарам сипосгузории худамро баён кунам, чунки дар ҳамин роҳе ки ман омадам ҳамаш бо дуо ва ҳама бо дастгирии падарам. бале, аз хурдӣ ман бо падарам дар тамоми чорабиниҳо, дар тамоми тӯи маъракаҳо иштирок кардам ва кай вақте ки ваё мешишанд дар хона, мисол менавохтанд, эҷоб мекарданд ва манам дар пешашон шишта. ҳамин мусиқӣ дар дили ман аз замон хурдсолӣ бале ҷо гирифт ва то ҳоло ман то ҳамин рӯз ки ман мисол ягон суруд сабт кунем ва ё ман албатта бо падарам аз падарам мисол фикру ақидаашро мефаҳмам ки чӣ мегӯяд, ин сурудро сабт кунам ё не, ва баъдан меравем як ҷоя ба студия ва сабт мекунем. чоршанбе, ман савол доштам дар мавриди оне ки меги ки устоди ман падара, яъне ки падари ту аст дар ҷудаи санъат. умуман сахтгир ҳастанд ё ин ки не? Не, сахтгир нестанд. ман мисол вай чизе мефаҳмонад, ман аморо тезака қабул мекунам. бале, аз худ мекунам ва амон дар ҳамон ҷудае ки падарам ба ман мефаҳмонд. ман кай вақте ки сурудхониро сар кардам, аз жанри фалак будам, сурудои халқиро хондам ва падарам ҳам дар ҳамин жанр бисёр мисол худашон дар жанри фалак мехонам ва ҳамин жанр ба ман бисёр
аз кӯдакӣ мисол наздик буд ва ман ин жанрро гай вақте ки падарам ягон чи ба ман гуфтам, ман тез қабул кардам, яъне ба ман хеле наздик буд ба дилам. ман мебинам ки ин лаҳзо мас асбоби мусиқавӣ дар ҳамин ҷо ҳаст. агар ки ягон порчаи фалакам низ мешуд дар пахши мустақим беҳтарин мешуд. лек савол додани ҳастам дар мавриди оне ки дар яке аз мусоҳибаҳо, яъне ки интервюе ки гирифта буданд, зиёдтар дар фикр яъне ки фикратро баён месохте ки ман дӯстдори таронаҳои жанри халқӣ ҳастам, яъне ки бениҳоят мехоҳам ва гоҳ-гоҳ мешавад эксперимент мегузаронам, яъне ки ман таронаҳои халқиро гирифта каме дигар яъне ки усул мекунам ва онро месароям. ҳамин гуна аст? бале, ин ҳамин гуна аст. ман хеле ки гуфтам дар боло, ман аз ҳамин жанр сар кардам ва жанри фалакро бештар жанри халқиро мехонам ва баъд дар мехостем ки як фикри ба сар омад ки мисол амин жанрро яке бо дигар жанрҳо омехта кунем чӣ мешавад ва баъд аз ин як жанри дигаре пайдо, як жанри бисёр нав бале пайдо мешавад. ман дар бисёр лоҳияҳо яъне суруди халқиро гирифта бо мисол бо оҳангои эстради ё бо оҳангои мисол дигар хориҷӣ омехта кардем ва ин як бисёр аз ин як мисол оҳанг як суруди хеле мисол ҷолиб баромад. хуб, аз ту хоҳиш мекунам чоршанбе, ин лаҳзо бошад асбоб дар назди ту аст, агар имкон бошад як барои мас рӯзи фалаки дирӯз ҷашн гирифта мешуд дар ҷумҳурии тоҷикистон. ин яке аз жанрҳои аз ҳама беҳтарин аст, форам аст дар байни мардуми мо ва агар ки мехонте. хуб, то лаҳзае ки чоршанбе омодагӣ мебинад, дар ин ҷо бошад шунавандаи мо Али Ҳасанов менависанд ки овозашон бениҳоят хуб аст, ба ман писанд аст ва монандӣ дорад ба давлатманд холов. ба ту касе гуфта буд инро? ба ман бисёр одамо инро гуфтагиянд ки овози шумо мисол агар чашмоямонро пӯшему гӯш кунем мегем ки ин то давлатманд. хуб, гӯш мекунем ин лаҳзо. чоршанбе дӯстони азиз зинда месарояд. در دلم ارمانی دیگری لالی لبت نباد چو قندست و شکری هی من باری تو کبابم شاید که بنگری چندی کنم تعریف چشمانته چندی کنم تعریف چشمانته بوسه زنم از لب و دندانته بوسه زنم از لب و دندانته هی یار تو برم شانه از بازار بخر یار تو برم شانه از بازار بخر شانه زنم مویی پریشانته شانه زنم مویی پریشانته یار تو برم از پک چالاک بخر یار تو برم از پک چالاک بخر سوار شویم قشلاق پایانته سوار شویم قشلاق پایانته چنده کنم تعریف چشمانته بوسه زنم از لب و دندانته بوسه زنم از لب و دندانته خود شده است. چورشنبه اگر موچه تیلویی رو از آب براری چی ارزو میکنی؟ نمیدونم ممکن قصر طلب نمیکنی؟ قصری باشه
як асби зебое дошта бошӣ, яки мошини зебое дошта бошӣ. хай мошин талаб мекунад. бале нег аз сама муҳим ва асосӣ барои инсон дарахат меган дар тани соли махли солим аст. саломатӣ дар ҷои аввал аст ки мо сидхан орзу мекунем ба кулли шунавандагони радиои Asia-Plus ба ёри дӯстоне ки имрӯз дар студияи мо ҳузур дорам ба шумо саломатӣ бардавомро орзуманд ҳастем. ва саволи дуввуми ту ин лаҳза ба асрҳои гузашта сафар бигирӣ бо ки кадоме аз нафарони номдору машҳур мехостӣ ҳам суҳбат шавӣ? мисол бо актёрони хориҷиро хеле дӯст медорам ва аз он ҷумла Анҷелина Ҷоли. Он дар рӯи олам аз зинда аст. не агар ба асрҳои гузашта гузашта чоршанбе ин лаҳза мантиқан дуруст ҷавоб гардонда. горец гуфтан не горец не ин як 30 сол пеш дигар буд суҳбат кардам бо Анҷелина Ҷоли. бештар ба ту кадом сароянда писанд ҳастанд сурудсароёну ҳамаи жанрҳои мусиқиро гӯш мекунам ва то ки барои худамам як чизе бигирам ва бисёр сурудҳои хориҷиро гӯш мекунам, америка, англисӣ ва боз эронӣ. чоршанбе агар хоҳиш кунам як бори дигар ки ҳамин таронаро бо зинда сароӣ бигзор на бе асбобам бошад лекин зинда агар сароӣ имкон аст. бале имкон аст. لحظه‌ای کاش کمی صبر کنی به خاطر من مرهمی راز دلم باش طبیب ماهر من به دنبال تو و حالت جذاب نگاهش مبتلای تویم و خواستم دل به نگاهش ای وای هوایی شدی این دل چه خالی شدی از حال دلم با خبرم کن ای وای چه خالی شدی این دل هوایی شدی تو مرا عاشق ترم کن ای وای به چشمان تو سوگن که نقاشی لبخند تو ایمان مرا باد ای وای ببین طرز نگاهت آن صورت ماهت چه بلای بسر آورد. чоршанбе азизи меҳрубон ба ту дар ҷудои санъат муваффақият танҳо ба пеш муваффақият ва барор ба корҳоят ободу озоду бо озода ватан бош. дӯстони азиз ёд раст мешавем ки дар меҳмонии мо ҳилазо буд сарояндаи ҷавон умедбахш сарояндае ки таронаҳои худро замзама мекунад баҳри ҳар яки шумо ва дӯст медорад таронас яъне ки сурудсароиро. хоб чоршанбе ин лаҳза низ беқарор аст ва мехоҳад ки арзи сипос расонад ба кулли шунавандагони радиои Asia-Plus. ба тамоми шунавандагон Asia-Plus гуфтанӣ ҳастам ки зинда бошанд, ҳама вақт саломат бошанд, саломатӣ аз ҳама асос аст ва ҳама вақт бо радиои Asia-Plus бошанд. дӯстони азиз дар радиои Asia-Plus бо таронаи навбатиро гӯш мекунем. Don't be scared, we your friends here.